салому дуруд арз мекунем ҳузури шумо ҳаводорони шоу барномаҳои Positive Production. Аз як манзараи хеле сард ба шумо салом мегӯям. мо айни ҳол дар Сапеддара ҳузур дорем ҳамроҳи яке аз дурахшонтарин ситораҳои эстрадаи тоҷик Фарзонаи Хуршед. Албатта чун соли нав фаро расид ва ҳар як ҳунарманд кӯшиш мекунад ки барои мухлисонаш албатта як ҳадияи хубе карда бошад ва ин ҳадия албатта чӣ ҳам метавонад бошад суруду мусиқӣ. ва дар ин соли нав кӯшишҳои Фарзонаи Хуршед аз ҳама зиёдтар аст, чунки ӯ мехоҳад ки тамоми ҳунармандонро сар як мизи идонаву зебое даъват карда бошад дар меҳмонии хеш, яъне дар соли нав дар меҳмонии Фарзонаи Хуршед. ҳама ҳунармандони саршинос, пуровоза, машҳуру маҳбуб меҳмони як бонуи зебо, як маликае мешаванд албатта ва фикр мекунем ки ҳар яки он бо таронаҳои ҷадид меҳмон мешаванд, чун армағони сабз меҳмони Фарзонаи Хуршед ва худи Фарзонаи Хуршед дар он ҷо ба ҷуз мизбон будан боз чӣ ҳадияи хубе дорад барои ҳаводоронаш? яъне сурудҳои нав албатта дар нақша ҳастанд. албатта сурудҳои нав дар нақша ҳастанд ва ҳар як сарояндае фикр мекунам вақти меҳмони ман мешавад бояд ки ба суруди нав бошанд. ҳаминтор аст? бале. яке аз тӯҳфаҳои беҳтарини ман, яке аз тоҷи сарои ман, яке аз онҳо мумкин насиби шумо мухлисони азиз гардад ва яке аз меҳмонони беҳтарини ман метавонад ки муяссари он тоҷи сари ман гардад. шояд ту ҳастӣ. ва ногуфта намонад ки яке аз пироҳанои ман ва коллекшани ман дар он барнома мешавад ва дар он ҷо шояд ки боз ҳам насиби он пироҳани зеботарини ман ту бошӣ ва умедвор ҳастем ки ин барнома як умри дарозе пайдо кунад ки ҳар сол мо ин барномаро ҷашн гирем ва пеш аз ҳама дар дили шумо мухлисони азиз ҷо шавад. дар он ҷо кули сарояндагони тоҷик, пеш аз ҳама модарҷони ман ва апаи меҳрубони ман ва дигараш бар шумо маълум аст ки киҳо аст ва дили мо дари мо ҳамеша ба шумо кушода аст. аз идомаи роҳ бармегардад ва хушбахтона Фарзонаи Хуршед аз идомаи роҳ барнагашт ва омад ва ан ҳамин мавзӯи хеле зебо. азизони дил, дар ин шоми сарди фаслидаи با فرزانه خورشید خیرش میکنیم تا محفلی زیبا تا دیداری خیلی جدید در حیات ریجنسی.